ва тақрибан дуюм рӯзаи аллакай ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то 27 мая. дар инҷа аввалан муҳлат метиҳам барои шумо. аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, имрӯза мавзӯи мо оиди боло рафтани рубл мебошад. камтар суҳбат мекунем ва баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. аввалан дар ҳамин ҷа ба ҳамаи шумо як нафара тавсия метиҳам ки проверка мекунад шумо депортатсия дорен ё ин ки не, ё ки проверка мекунад ки регистратсияҳои шумо дар Россия оригинал ҳаст ё ки не. дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp нависонед проверкаи ҳуҷҷатҳои муҳоҷироро мекунад. хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. тақрибан як ҳафта пеш ё 5 рӯз пеш худтон медонед ки поён рафтани рубл ба назар мерасид. тақрибан 115 сомон шудагӣ буд, 114 сомон шудагӣ буд ва шурӯъ карда аз дирӯз хушбахтона ба назар мерасад ки рубл ба сомонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон боз боло рафтааст. яъне айни ҳол 1000 рубли русӣ ба сомонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 119 сомон то 120 сомону 50 дирҳам дар бар мегирад ва тақрибан дуюм рӯзаи аллакай ки ҳар рӯз 50 дирҳам ё ки 1 сомон рубл боло рафтааст. ва хостем ки дар ҳамин мавзӯъ фикри ақидаи худмона бигем ва боз як чизи муҳими дигаршам дар ҳамин ҷа қайд мекунем. шумо ин чизам ба назар бигиред ки дар ҳар банк курс ҳар хел мебошад. яъне ки байни банкҳое ки шумо перевод мекунед аз Россия разница доранд. 50 дирҳам 1 сомон байнишон разница ҳастай. ин чизам хуб ба назар бигиред. акнун дар ҳамин ҷа комментарияҳое ки нависондагем мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависонда: ассалому алайкум, 2 моҳи дигар ба патент ма тамом шиданша мондай. патента платид накунам 2 моҳаша. ман агар Тоҷикистон бирам биём боз метавонам патент карда. мегӯянд ки агар кардагӣ набошад биёӣ патент карда наметавонӣ. ҳамин гап роста ё ин ки дурӯғ? вақте ки шумо пули патент намеспорен, патенти шумо автоматически аннулировад мешавад ва аннулировад шудани патент як минуси безеб дорад ки шумо то муддати 1 сола патент гирифта наметавонед. айсаринам як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародари азиз, даъваткунӣ ба хизмат тамом шудак ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то 27 мая давом мекунад. боз як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаҷон мегуфтӣ нафарҳое ки сардори оила шудагиянд ба хизмат даъват мешаванд ё ин ки не? дар ҳамин бора равшантар мефаҳмондӣ. нафарҳое ки яка писар мебошанд сардори оила ба қайд гирифтагиянд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. юнусҷон нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ба саволи мо ҷавоб медодем. дар ҳолате ки агар зану шавҳар ҳар душ розӣ бошанд барои ҷудо шудан, суд сразу ҷудо мекунад ё ин ки не? вақте ки шумо барои бекор кардани акди никоҳ мерен ариза менависонед, дар инҷа аввалан муҳлат метиҳам барои шумо, яъне муҳлати оштишавӣ ном дорад. ин чиз аз ҷониби суд муқаррар мешавад. муҳлати оштишавӣ аз 3 моҳ то 6 моҳра дар бар мегирад ва дарҳол бирен дар як рӯз 2 рӯз бигем бекор кунанд, не, мутаассифона намешавад. бояд чизе ки қонун муқаррар кардагиай ӯ чиз риоя карда шавад. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, таваллуди 1997 зодрӯзаш гузаштагӣ бошад, ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не? 1997 яъне зодрӯз гузаштагӣ агар 27 сола шидана дар назар дошта бошӣ гузаштанаша, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. сити нависонда: мо Москва даем, вазъият беҳад безебай, хонаҳомон проверка омада буданд. баъзе нафарҳое ҳастанд ки мисол дар ҷойҳои гашту гузор кардаистиам на он қадар мушкиле, лекин боз баъзе нафарҳое ҳастанд ки менависонанд, суҳбат мекунем, мегӯянд вазъият камтар аз пештара дида мушкилтарай. ин чиз ба ҳама маълум ҳастай аллакай худаш. ва худованд кунад ки кулли мардуми тоҷика нигаҳбон бошад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, ростае мегӯянд регистратсияро барҳам медиҳанд? не, бародари азиз, оиди барҳам додани регистратсия дар Федератсияи Русия ягон ахборот нест, лекин гуфта мешавад ки баъзе нафарҳое ҳастанд ки регистратсияҳошона натонистанд тадлид кунанд ва боз баъзе нафарҳое ҳастанд ки ба мисли пештара кор кардаистанд, документ кардаистанд.
ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.